Ассалому алайкум, бародарои ҷон. Созои хубе? Саломатитон хубе, бародарои ҷон? Имрӯз 17 май соат 3:03 ба вақти Москва ва 5:03 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл дар конверт плюс шихале ки мебинем, бародарои ҷон, 1000 рубл 193 сомони 69 дирам. доллар бошад 15,48, евро бошад 14,78. бародарои ҷони ма ки бошен, курси банкҳои Тоҷикистон, бародарои ҷон, 1000 рубл курси банкҳои Тоҷикистон бошад 1000 рубл. Бонки миллии Тоҷикистон 166 сум, бонки Эсхата 167 сум 1000 рубл, Алифбонк 1000 рубл 167 сум, Спитаминбонк 1000 рубл 167 сум, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 166 сум, Уммо 1000 рубл 160 сум, Тавҳидбонк 1000 рубл 167 сум, бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 162 сум, Душанбе Сити 1000 рубл 167 сум. бародарои ҷон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. илтимос, дастгирии шумо пешравии мост.